салом дӯстони азиз ва обуначаҳои канали Мошин Теҷи. Ман ҳастам бо шумо Бобоҷон Саидов. Курси имрӯза дар рӯи экран. Мошинои фурӯшӣ кунанда дар номерои дар рӯи экранаи WhatsApp имода равон кунед. Дар видеонавори имрӯза 13 мошини фурӯшии беҳтарин мошинои дастгири моро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед. Силкаи сарпараст мо як хебед мебошад. Силкаша ма дар комментария мемонум. Айшимоя дастгирам силкада бидроин хитона регистрация кунед. Тамом. мегзарем ба видеои имрӯза то охирча тамошо мекунем. лайка фаромӯш намекунем бародаро. ин ролик бо ёрии AdinXBet сохта шуд. дар вақти регистрация дар ҷои промокод Саидов нависед 5000 рубл ба шумо бонус медиҳад. барои ин бонусро гирифтан пурра регистрацияро гузарен, дашотон пил партоен. автоматически бонус ба шумо мегзарад. силкаш дар описиони видео. мегзарем ба навори имрӯза. бо диққат то охирша тамошо мекунем то ки ай нархҳои мошинои фурӯшии имрӯза бохабар бошем. якум мошини фурӯшие ки Kia Rio ки соли бароришиш 2012 солай. авиё моториш 1.4 литрай, коробка передачаш автоматикай. сӯзишвориш танҳо бензине, растамочка кардагӣ нестай. кондитсионер электропакет ҳамаша дора. мошин навай на камгаштагӣ дар ҳолати хубай. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар 65000 сомонаш мега бо савдоам мешава. 414000 рубли русӣ мешава. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. дастгири моро фаромӯш накунед. дар видео лайк монед. баъди видеоро тамошо кунанд ҳатман фикротонро дар комментария нависед ва видеоро поделиться кунед дар имо, WhatsApp, одноклассикотон. мегзарем ба деюм мошини фурӯшӣ ВАЗ 21010 ки соли бароришиш 2004 солай. авиё моториш 1.5 литрай, моториш инжекторай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. яксола ҳуҷҷат дора. монитор, задни камера ҳамаша дора. 4 баллони навзадагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ, Московский. нархша 20000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 127000 рубли русӣ мешава. дига савдо намешавад, ҷои сумгириш бидаҳед. номеро барои маълумоти бештар дар рӯи экрани шумо. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. сеюм мошини фурӯшӣ Opel Astra H соли бароришиш 2008 солай. авиё моториш 1.616, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. яксола ҳуҷҷат дора. кондитсионер электропакет ҳамаша дора. ҳамаш кор мекунад. 4 баллони навзадагӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. нархша 38000 сомон гуфтесай. бо рубли ҳозира гардонем 242000 рубли русӣ мешава. бо савдоам мешава. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. бародаро, видеонавор агар ба шумо маъқул шуда боша ҳатман дар Viber, имо, WhatsApp, одноклассик ва дигар шабакаҳои иҷтимоиятон ҳатман поделиться кунед то ки кори мо пеш рава. видеои нав ба нав мо пешкаши шумо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21007 ки соли бароришиш 2012 солай. авиё моториш 1.7 литрай, мотори приора задагай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. яксола ҳуҷҷат дора. яксола тонировка спортивни кадагай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 70000 сомон мегаш бо савдоам мешава. бо рубли ҳозира гардонем 446000 рубли русӣ мешава. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. панҷум мошини фурӯшӣ Opel Sedan соли бароришиш 1998. авиё моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. ҳама ҳуҷҷатош 100%. яксола ҳуҷҷат, яксола тонировка.
4 балони навзадаги мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 35 000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 223 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. шашум мошини фурӯшӣ Opel Vectra A соли бароришиш 1992 объем моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикаи сӯзишвориш бензин газай. ҳуҷҷатош тамом шидагӣ. мошин худаш дар ҳолати миёна қарор дорад. як дари пассажираи пеш алиш кардагӣ. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Данғара 12 000 сомон нархша гуфтесай бо савдо мешава. бо рубли русӣ гардонем 76 000 рубли русӣ мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. ҳафтум мошини фурӯшӣ BMW тройка соли бароришиш 2000 солай. объем моториш 1.8 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. яксола ҳуҷҷат дорад. 4 балони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 38 000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 242 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Hatchback ки соли бароришиш 1994 объем моториш 1.6 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. яксола ҳуҷҷат дорад. 4 балони нав. мошин ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик. нархша 23 000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 146 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. мегзарем ба нӯҳум мошини фурӯшӣ Mercedes Sechka Prastoya ки соли бароришиш 1995 объем моториш 1.8 литрай. коробка передачаш механикай. сӯзишвориш бензин газай. 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та электропакет. 4 балони навзадаги. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дӯстӣ. нархша 39 000 сомон гуфтесай бо рубли ҳозира гардонем 248 000 рубли русӣ мешавад. бо савдо ҳам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. даҳум мошини фурӯшӣ ВАЗ 21012 ки соли бароришиш 2009 солай. объем моториш 1.6 коробка передачаш механикай. сӯзишвориш танҳо бензинай. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. страховка кадагиай. 4 балони навай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар Россия дар шаҳри Шербинка. нархша 140 000 рубли русӣ гуфтесай бо савдо мешавад. номерашон дар рӯи экран. номерои тагираш дар WhatsApp имо ҳам дорам. метавонед бинависед бо суратоша хитон бибинед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ ВАЗ 2110 ки дар кузии универсалай.
соли бароришиш 2003 солай, абиё моториш 1.6 литрай, коробка передачаш механикай, сӯзишвориш бензин газай, ҳуҷҷат надорад, ай учёт баровардагиай дар воздухай мошин. 4 баллони нав задагиай мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарха 14000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 89000 рубли русӣ мешавад. Бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештар аз худашон гиред. 12 мошини фурӯшии грузавии газелай ки соли бароришиш 2002 солай. мотораш 406ай, сӯзишвориш бензин газай, ҳуҷҷатош тамом шудагиай. мошин дар ҳолати миёна қарор дорад, баллоношам дар ҳолати миёнай. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи 5. нархша 17000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 108000 рубли русӣ мешавад, бо савдоам мешавад. номерошон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед ва маълумотҳои бештара аз худашон гиред. мегзарем ба 13 мошини фурӯшии Opel хечбекай ки соли бароришиш 1995ай. абиё мотораш 1.6 литрай, коробка передачаш автоматикай, сӯзишвориш бензин газай, ҳама ҳуҷҷатош 10 моҳи дигар муҳлат дорад. кондитсионер, электропакет, 4 баллони нав. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 32000 сомон гуфтесай, бо рубли ҳозира гардонем 204000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам мешавад. номерашон дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. хайр бародаро, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мо шумо бошад. то видеои оянда хонободу сарбаланд бошед.